вақте ки як осмонрангро ту пайравӣ кардӣ, бидон ки ту дар қатори ҳамон ҳастӣ. маъниш он ки бо ҳамон ҳастӣ. инҳо на дини исломӣ аст, на христанӣ аст, на буддизмӣ аст. инҳо як равияи навро ихтироъ карданд ки сатанизм мегӯяд. инҳо ҳамин гуна ҳастанд. якваи навро дар аввал дараҷа барои инҳо дар баъдан ҳолатан пул ҷамъ мешавад. инҳо мардумро ба худ ҷалб мекунанд. ҳамин дида дар назари мо дигар ҳеҷ чиз мешавад. ин чиз дар назари мо ҳеҷ чиз мешавад, чунки ҳар лаҳза мебинем. баъд дар зиндагӣ яъне дар байни мо ин чизҳоро оддӣ мекунанд. ва пеши инҳоро нагирем. ҳоло ки 1 нафару 2 нафару 3 нафар ҳастанд, инҳо баъд зиёд мешаванд. инҳо зиёд ки шуданд, ва дигар худ хулоса кунед.